салом мухлисони ҳамешагии футбол. навори мо бо дастгирии 1xbet омода шудааст. 1xbet сарпарасти эҳсосоти варзишӣ. дар ин ҷо метавонед ҳамаи намуди варзишро пайгир бошед. дар 1xbet пайвастшавӣ осон буда коэффициентҳои баланд ба шумо пешкаш мешавад. ҳамчунин ба силкаи дар комментария буда даромада то $100 ҳамчун бонус соҳиб шавед. ба ҳама муваффақият. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. шаҳри Неаполи, Италия дишаб хоб надошт ва мардуми дар ҳаққи чемпионии 33 сола сӯхта қариб то саҳар муболиға карда гӯем замину замонро ба ларза дароварданд. Наполи дар серияи А воқеан дастоварди таърихӣ кард ва баъди 33 сол ниҳоятан чемпиони Италия гардид. мухлисони ин даста баъди эпохаи Марадона чунин фазоро надида буданд ва баъди пазмониҳои зиёд онҳо дохили майдонро ба қавли худамон пурталотум сохтанд. баста аз оне ки бозии чемпионии ин даста бо рақобати сафарӣ рост омад, вале минбари майдони Удинезе моломоли мухлисони дастаи Наполи буд ки ҳамагон ба хотири истиқбол аз чемпионии дастаи дӯстдоштаашон омада буданд. ҳатто бозӣ ҳанӯз тамом нашуда дар сонияҳои охир мухлисони сабру тоқати худро аз даст дода кӯшиши дохили майдон рафтан мекарданд. вақте ҳуштаки довар садо дод, тамоми мухлисони Наполи дарҳол ҷониби сармураббии даста Лучано Спалетти ҳамла карданд ки аллакай муҳофизон мутахассисро иҳота карда барои дифоъ омодагӣ медиданд. аммо ин ҳам ба дарди Спалетти намехӯрд. аввалин нафаре ки ба ӯ расид сараввал даст ба ҷониби сари бидуни мӯяш равон кард ва ҳамин тавр дигар ӯро ба замину осмонҳо бардорумон мекарданд. тудаи мухлисон аз футболбозони даста ҳар касеро ки меёфтанд дарҳол ӯро оғӯш мегирифтанду пироҳанашро як бало карда моли худ месохтанд. ҳатто касе шорти Зеленскиро ба хонаи худ бурд. онҳо баъди 33 сол чемпион шуданд ва шаҳри Неапол воқеан дирӯз ба шаҳри девонаҳо монанд буд. тамоми мардум ба кӯчаҳо баромада осмонҳоро аз ҳар гӯшаи шаҳр гулханҳои ба истилоҳ салют равшанӣ мекард. ҳар касе он ҷо буд ҳатман худро дар кадом як клуби шабона эҳсос мекард. Наполи аслан дар 10 соли охир 4 маротиба ба чемпионӣ наздик буд, вале дар охир рақибони ҷадвалӣ аз ӯ пеш мегузаштанд ва ҳамин тавр меросбарони Марадона дар ин 4 маротиба 1 маротиба медалҳои нуқрагӣ ва 3 маротибаи дигар биринҷиро соҳиб шуданд. Наполи ин мавсим ҳанӯз дар даври ҳафтуми чемпионат лидерии ҷадвалро бар ӯҳда гирифта буд. ҳарчанд дар миёнаи мавсим 1 маротиба мавқеи худро ба зинаи дуюм иваз карда буд, вале зуд баргашт. хулос феълан дар топ 5 чемпионати Аврупо Наполи ягона расман чемпион дар мусобиқаи дохилӣ аст. ҳамакнун Наполи унвони секарата қаҳрамони серияи Аро соҳиб гардид ки ба мухлисонаш муборак бошад. онҳо аввалин маротиба соли 1987 ғолиб шуда буданд ки он бо шарофати ҳунарнамоиҳои капитани машҳур Диего Марадона ба даст омада буд. дуюм маротиба соли 1990 таҳти сармураббигии Лучано Моджи ин даста боз чемпиони Италия ва ҳаминак баъди 33 сол сеюмин маротиба дар замонҳои зуҳури Хивича Кварацхелия ва Виктор Осимхен ин даста унвони чемпиони серияи Аро соҳиб мешавад. баъди ин футболбози гурҷиро неаполиҳо тахаллуси аҷибе гузоштанд. Кварадона. Реал Мадрид дар сурати чемпион шудан дар ҷоми Испания ба ҳеҷ ваҷ чемпиониашро ҷашн намегирад. рӯзи шанбе Реал Мадрид имкони ба даст овардани ҷоми сеюми мавсими худро дорад. Мадрид дар финали ҷоми Испания бо Осасуна во мехӯрад. Лос Бланкос аз мавсими 2013-2014 вақте ки Гарет Бейл дар вақти иловагӣ голи ғалабаоварро зада ба Барселона ғалаба кард, дар ин мусобиқа ғолиб наомадааст. интизории 9 сола шояд дар охири ҳафта ба охир расад, аммо даста наметавонад ин лаҳзаи махсусро ҷашн гирад. ба навиштаи Марка Реал Мадрид дар сурати пирӯзӣ бо мухлисон дар Мадрид паради оммавӣ баргузор нахоҳад кард, чун анъана дар тӯли солҳо баром монда мешуд. аммо ин навбат то охири мавсим мавқуф гузошта шудааст. ин тасмим ба хотири бозии дар пешистодаи даври нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо гирифта шудааст. пас аз анҷоми бозӣ даста новобаста аз натиҷа пеш аз бозгашт ба Мадрид ва ба тамрин дар Валдебебас як шаб дар Севиля мемонад.
мекунад. Карло Анчелоти ва кормандони ӯ мехоҳанд ки бозингарон худро аз ҳама чиз ҷудо кунанд ва танҳо ба он чизе ки онҳоро дар пеш аст, новобаста аз он ки дар финали ҷом чӣ мешавад, тамаркуз намоянд. онҳо бояд ба он таваҷҷӯҳ кунанд ки вохӯрӣ бо Манчестер Сити аллакай як қадам мондааст ва ин ҷашнгирӣ натиҷаи вохӯрии мазкурро зери хатар мебарад. акнун фаҳмидед ки мақсади асосии Реал Мадрид чӣ будааст? ғолибият дар Лигаи Чемпионҳо. ин ҷоми Испанияву Ла Лигаву ҷоми Лига бари мусобиқаҳо ҳаққу ҳалоли дастаҳои Бакауле майдачӯйда аст. ҳамлагари аргентинӣ Лионел Месси дигар намехоҳад дар дастаи ПСЖ бозӣ кунад. хабар медиҳад Get French Football News. дар хотир доред ки қаблан Месси ба Арабистони Саудӣ парвоз карда буд ва даста барои ин ӯро ба муддати 2 ҳафта аз бозиҳо хориҷ намуд. ба ин далел аргентинӣ дар бозиҳо бо Труа ва Аячо иштирок намекунад. ба гуфтаи манобеи наздик ба бозигар, ӯ намехоҳад ки пас аз ин ҳодиса дар ПСЖ бозӣ намояд. ҳамлагари аргентинӣ метарсад ки акнун ӯро дар варзишгоҳи шаҳри Париж пайваста таҳқир мекунанд. ҳамчунин раҳбарияти дастаи шаҳри Париж барои тамдиди шартнома бо Месси худдорӣ намуда буданд. ҳатто кор то ҷое расид ки мухлисони дастаи парижӣ дар назди майдони Парк де Пренс алайҳи Лео тазоҳурот ташкил намоянд ва аз раҳбарияти бошгоҳ хостори он гардиданд ки аз бозингар ҷудо шаванд. мухлисон бар он назаранд ки Месси нисбати бошгоҳ назархунукӣ мекунад ва аз ба бар кардани пироҳани ин бошгоҳ дасту дилаш гарм нест. калонтарин фан-клуби бошгоҳи мазкур дар Париж дохили идораи даста шуданд ва якҷоя эътироз карданд ки дар қатори Месси ҳамчунин раҳбарияти бошгоҳ дар симои Алхелайфӣ ба истеъфо раванд. ана ин аст таъсири бозингарони зур ки ҳатто лозим шавад мамлакатҳоро ба пой мехезонанд. масалан агар бозингарони дастаи Манчестер Юнайтеду феълан Барселона ҳар рӯз ки Арабистон раванд, ка як мухлис парво дорад ки инҳо куҷо рафтанд. аммо вақте Роналду ва Месси ба Арабистон мераванд, ин гапи калон аст. раҳбарияти бошгоҳи Баварияи Мюнхен эҳтимол аст ки аз харидории ситораи дастаи Наполи Виктор Осимхен даст кашад. дар ин бора нашрияи бонуфузи Билд хабар додааст. тибқи иттилои манбаъ, дастаи Наполи барои ин футболбоз 120 то 150 миллион евро талаб мекунад ва ин маблағ барои тими шаҳри Мюнхен мувофиқ нест. ҳоло раҳбарияти дастаи шаҳри Мюнхен имкони харидории Рандалия Коло Муани аз Айнтрахт ва Расмус Ҳейлунд аз Аталантаро баррасӣ доранд. портали омори Трансфермаркт арзиши трансфери Коло Муаниро 65 миллион евро ва Ҳейлундро 35 миллион евро арзёбӣ кардааст. ёдовар мешавем ки қаблан дастаи Бавария аз харидории Ҳарри Кейн ҳам даст кашида буд. аз нахаридани Виктор Осимхен ман намедонам Бавария пушаймон мешавад ё не, аммо аз нахаридани Ҳарри Кейн ба фикрам пушаймон нахоҳад шуд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.